нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷа. Имрӯза навори мо якчанд ахборотҳои нав пешниҳоди шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва аз хабарҳои нав шумо низ бохабар бошед. Аввалин ахбороти мо оиди як ҳавопаймои дигар дар афтоданаш, яъне ки ба садама дучор шудани як ҳавопаймои дигар. Айни ҳол нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. Дар ҳолати ба осмон парвоз кардани ҳавопаймо оташ гирифт ва комилан сӯхт. Як ҳавопаймои низомии King Air 350 дар Абуҷа суқут кард. Дар ин бора вазири ҳавопаймои Нигерия хабар медиҳад. Ба навиштаи Daily Post ва шоҳидони айни ҳол ҳамаи одамоне ки дар дохили ҳавопаймо буданд кушта шуданд. Пеш аз садама халабонҳо аз мушкилӣ роҳдода хабар доданд ва ҳарчанд кӯшиш карданд зудтар фуруд оянд, вале аснои нишастан ба замин дучори садама шуда ҳавопаймо оташ гирифт. Тибқи иттилооти расонаҳо дар ҳавопаймои King Air 350 6 нафар қарор доштанд. Ёдовар мешавем ки 19 феврал чунин ҳодиса дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рух дода буд, ки дар натиҷа 2 сарбоз ҷон бохтанд. Яъне ки дар Нигерия як ҳавопаймо дар ҳолати парвоз кардан оташ гирифт ва ҳарчанд кӯшиш карданд ки наҷот ян ҳамун дохил будагиҳои ҳавопайморо мутаассифона натавонистанд ва ҳавопаймо ба садама дучор шуда 6 нафар ба ҳалокат расиданд. Ва ногуфта намуна ки рӯзи 19 феврал низ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико низ ҳамчунин як ҳавопаймо оташ гирифта буд, ки хушбахтона наҷот доданд чандин нафарҳоро дар дохили ҳавопаймо будагиёра, лекин 2 нафар сарбозон дар дохили ҳавопаймо ҷони худшона аз даст доданд. Айни ҳол навори ҳавопайморо мемонанд, тамошо кунед. ахбороти якуми мо ҳамин буд ва як чиза ба шумо хотиррасон мекунам ки оли чандин нафарҳо комментария менависанд ки чӣ ба ин чизҳоро мегӯӣ, яъне ки ҳавопаймо ба садама дучор мешавад, ба мо чӣ дахолат дора. Мегам бародарони азиз, ҳар ахбороте ки ҳаст мо пешниҳоди шумо мегардонем ва ирам вобастагӣ ба инсоният, ба одамҳо дора. Ба ҳамин хотир мо ба шумо пешкаш мегардонем то аз хабарҳо ҳамаи шумо бохабар бошед. Мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ. ахбороти навбатии мо оиди як озмуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил шуданаш. Айни ҳол нусхаша мехонем. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон як озмуни нав баргузор мешавад. Онро президент эълон кард ва барои баргузории озмун аз фондаш бештар аз 2 миллион сомон ҷудо кард. Амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баргузор кардани озмун илм фуруғи маърифат аз 11 феврал аст, ки онро имрӯз дафтари матбуоти президент нашр кардааст. Вазорати молия аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президент, ки барои соли 2021 пешбинӣ гардиданд, ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ кардани чорабинии мазкур ба 2 миллион 345 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. омадааст дар амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, тавсеяи интиқоркардӣ ва навори ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, дарёфти истеъдодҳои нав дар ин самт ҳамасола озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор карда мешавад. омадааст дар амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамчунин шаҳрдориҳо ва ҳукуматҳои вилояту шаҳрдории пойтахт уҳдадор шуданд, ки сокинонро ба озмун ҷалб ва ғолибонро бо туҳфаҳо ҳавасманд кунанд. яъне ки ин озмун барои илм ва фуруғи маърифат мебошад. дар ин озмун шахсиятҳо метавонанд ки истеъдодҳои худшона ва доир ба ҳамон техникаву технология нишон бидиҳанд ва ба ҳама раисои вилоятҳову шаҳрҳо уҳдадор кардагӣ ҳастанд, ки барои ғолибон
туҳфаҳо ҷудо карда шавад. Ва ногуфта намона ки аз фонди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ин озмуна баргузор гардонидан 2 миллион 345 ҳазор сомонӣ ҷудо кардагӣ ҳастанд. мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ. ахбороти навбатӣ оиди дастгир намудани як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон барои машғул шудан ба фаъолияти сеҳр ва ҷоду кардан. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, сеҳр ва ҷоду кардан аз назари ислом ҳам иҷозат наметиҳанд ва аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон шахсоне ки ба ин кирдорҳо даст мезананд низ ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ моддаи 482 дар бораи сеҳр ва ҷоду омадагиаст. ҳар нафаре ки ба ин гуна кирдорҳои бад даст мезанад, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешавад ва аз 40 то 50 нишондиҳанда ҷаримаи маъмурӣ нисбати ин гуна шахсият тартиб метиҳанд ва ногуфта намона ки ҳар як нишондиҳанда баробар мебошад ба 60 сомон. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. бисёре аз нафарҳо бо саволҳо нависондагианд дар бораи оё ягон ахбороти нав дар бораи парвозҳо аз ҷониби Тоҷикистон ба Россия ё ки аз Россия ба Тоҷикистон ҳаст ё ки не. мутаассифона бародарони азиз, ягон ахбороти нав дар ин маврид олишидагӣ нестай ва агар ки ахборотҳои нав мо дарёфт кардем, ҳатман пешниҳоди шумо мегардонем. дар канали Юристи Ҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. ва як чизи дигарро ногуфта намона ки оиди кино ҳам савол додагӣ ҳастанд ки давомаш кай пешниҳод мешавад. худо розӣ боша, аз ҳафтаҳои оянда филм давомаш меброя, интизор бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.